Табобат пеш аз зангирӣ. Дӯстони азиз, ин видео танҳо барои мардҳои, занҳо листатш кунед, тамошо накунед. Табобат пеш аз тӯй. Ощущения чӣ хеланд, доктор? Алҳамдулиллаҳи раббил аламин. Вообще мощная бовар ками хеле мекаша, сар медякоми роҳат мекуна организмат. Бисмиллаҳ. Аз ҳама чизи муҳим барои касе ки протрузия дора, грижа дора, пас метавонем ки иншоалло биёен, мо дар хизматем. Чӣ хеле ощущение баъди табобат? Алҳамдулиллаҳ, олиҷаноб. Ягон камбудиш нест? Алҳамдулиллаҳ, беҳтарин ай. Доктор, барои чӣ чизо манфиат мерасонад? Хоб, бардорое ки грижа дорен, протрузия дорен, остеохондроз дорен, хоб, почаҳотон дард мекунад, метавонед ки муроҷиат кунед. Иншоаллоҳ ки минимум 5 сеанс мегзаронем, иншоаллоҳ ки худо хоҳад 100% мешен, мерен. Бале, ва ҳамчунин касе ки дастош хоб мерава, пош раг мекаша, намак доранд пуштошон, сарошон дард мекунад, пас метавонед ки биёен, мо дар хизмат ҳастем.